салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. бародарои азиз, салому алейкум ба кулли мардуми модару хоҳару бародарое ки дастгирӣ кардем то имрӯза. ҳазор раҳмати калон барои дастгириятон. алҳамдулилло ки ба хонаи худо рафтем, зиёрат кардем, соҳ саломат набо гаштем, ба Москва расидем. ҳаматон да бо мегӯм ки навхи ҳазор раҳмати калон ки дастгирӣ мекунен, ҳар як навори мепартон, ҳар як чизе ки мепартон дастгирӣ мекунен. бо мегӯм худованд ҳамеша дар коротон барор насиб гардонад ва ҳазор раҳмати калон ба шумо ки бародарои азиз. лоиқҷоне ки 2 моҳа буд монда будам, бисёр савол додем ки ака чӣ шид. рости дар хонаи худо будем, бисёр наметонистам видео партон ба хотири кори бо будам бародаре ки шумо зиёрат рафтем ё рекламакунӣ рафтем хона. ба он хотир бисёр видеоро напартондам. алҳамдулилло ки лоиқҷоне ки 2 моҳа буд монда будам ша операсияша кардан, операсияш баромадак, ана сиёмка кардаги падараш роӣ кардаги бо худам дар ахири видео мекунам, мемонам тамошо кунем. ва чӣ гуфтани он ҳастам ки боз мегӯм раҳмати капа калон ба ҳаматон. худованд дар ҳар як кортон барор насиб гардона ва худованд шуморо ба хонаи худо насиб гардона. ҳаматонро мардуми сарбаланди мусалмони Тоҷикистон. баъдан чӣ гуфтани он ҳастам бародарои азиз. якаса мо хаякид набудагида чанқа кор кард, мақсаду дарак буд, чӣ бинахма омаду бо иншоалло дар барашам чанқе ки метонед ки ҳам видеоро ба хотири худо поделиться кунед. ва касоеде ки авиакаса билет дар кори ин номер мемонам, авиакаса муҳоҷиро менависам, метонед дар WhatsApp нависед. мисол дар WhatsApp боша: ассалому алейкум раис, ай куло ба Душанбе, ай мисал Душанбе ба Москва, ай Москва ба хулоса як ҷой ба куҷо чиста табнай бардозем дар WhatsApp ё ки занг бизан, иншоалло ки ман худом ҳамиҷо даем. ана и парада номер мемонам бародари азиз, номери компанияи ҳоҷиён аст бародари азиз, ки касоеде граница дар кори бародаро иншоалло хай хитон дидем ки ман рафтам омадам соҳ саломат граница рафта будам, хитон дидем ба он хотир компания бовария ки ман худом рафта дидам. барои ин бародари азиз гапа бисёри бад намекунам, бо мегӯм як бор дига ҳаматон да ҳазор раҳмат. як бор ин видеоро хе биларзонед, лайк, комментарий ва суханота чӣ кас ки менависад дар комментарий бинависед. иншоалло ки бо амрӯз иншоалло худованд моро насиб кард бо ин омадем. иншоалло бо амрӯз дар хизматем. иншоалло ки чақа ки даст мо миёад, мо дар хизмати мардуми мусалмон ҳастем. бохи худо ёру мададгор тамошо видеои падари ҳамин лоиқҷони 2 моҳара тамошо кунем ки ҳаматона миннатдорӣ кардага. худованд ёру мададгор тамошо. салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. салому алейкум мардуми даст ба хайр. тӯли як моҳи ахир буд ки дар оилаи мо як сарсахтие шуд, як вазниние буд. аввал шукронаи худованди меҳрубон, дуюм даст ба хайри ҳар яки шумо боис шуд ки мо имрӯз хеле хурсанд ҳастем ки фарзанди худро дубора ба хона овардем. кадоме ки мепурсед аҳволи лоиқҷон чӣ шуд? ина лоиқҷони 2 моҳа ба хона баргашт. касоне ки дастгирӣ карданд, касоне ки дуо ба пул бо чизе дастгирӣ карданд, ина дуюм бора лоиқҷон механдад ба ҳар яки шумо. худованд ҳар яки шуморо кадоме бо дуо, бо пул, бо чизе ки набуд, худованд ҳар яки шуморо хайротонро қабул кунад. ҳар яки шуморо худованд дар паноҳаш нигоҳ дорад. худо ягон фарзанди ягон кас дар ин рӯз наояд аз сараш ин дардию сахтӣ. бохӣ дар амони худо бошед. ба ҳар яки шумо як бори дигар раҳмат. ин аз номи лоиқҷон лоиқи миллат шуд. кадоме боз ягон агар аз лоиқҷон ягон пурсиш дошта бошад, ягон чизе дар WhatsApp нависед, мо ответ метиҳем. пул ҷамъ шуд, ҳамааш хуб шуд, лоиқҷон оператсия шуд, ина омад ба хона. раҳмати худо як бори дигар ба ҳамаи шумо.